забони тоҷикӣ бо равонию нафосат миёни забонҳои дигар нуфуз ва мақоми хоса дорад. асолати забони миллии мо то ҳаддест ки гарчанд дар дарозои таърих хатари аз байн рафтани он вуҷуд дошт, бо азму талошҳои гузаштагони фарҳангсалорамон то замони мо бегазанд боқӣ монд. ҳамчунин ин арзиши миллӣ аз вожаҳои баландмазмун ғанӣ буда, ҳар нуқтаро бо муҳтавою дилнишин метавон баён кард. одоби муошират ҷузъи муҳими рафтори инсон аст. дар фарҳанги мардуми тоҷик нахустин афкори ахлоқӣ дар бораи одоби муошират ба мушоҳида мерасад. шиёри асосии фарҳанги қадимаи ниёгони мо ки ҳанӯз дар китоби авеста омада буд, ин ҳам бошад пиндори нек, гуфтори нек ва кирдори нек буда инсонро ба он раҳнамо месозад, ки ӯ на танҳо фикру андешаи нек дошта бошад, балки сухани хуб гӯяд ва муҳимтар аз ҳама дар ҳама ҳолатҳо рафтори шоиста намояд ва дар доираи меъёрҳои забони адабӣ муошират намояд. муошират ин худ на танҳо масъалаи илм дар бораи ахлоқи ҳамида буда, чӣ хеле ки қайд кардем, ин ҷузъи муҳими рафтори инсон аст. муошират дар маънои эҳтиёҷоти инсон ба дигар инсон пайдо мешавад, яъне дар ҳамин асос ёфтааст. бинобар ин яъне ки суҳбат, муколама, гуфтугӯ ва робитаҳои забонӣ ин худ воситаи асосии муоширати байни одамон ба ҳисоб меравад. одоби муошират ва рафтор маданият ва ҳадафҳои асосии хоси худро доранд, ки яъне ин ҳам бошад инсондӯстӣ, накӯкорӣ, устуворӣ ва серталабӣ аст. аз ин роҳ ҳар як инсонро зарур аст ки дар муошират бо атрофиён хушмуомила бошаду баҳри пайдо намудани ҷойгоҳи худ дар ҷомеа талош намояд. покизагиву ҳифзи забон ба тарзи гуфтори мо вобаста мебошад. ҳангоми сухан гуфтан мо бояд дар доираи меъёрҳои забони давлатӣ андешаи худро баён намоем ва зимни ибрози андешаи худ аз лаҳҷаю шева дар ҷойҳои ҷамъиятӣ истифода накунем. ҳангоми муошират дар вазорату идораҳо, корхонаву муассисаҳо бояд меъёрҳои забони адабӣ риоя карда шаванд, чӣ дар коргузорӣ ва чӣ дар гуфтугӯ. ҳар як инсонро зарур аст ки саркарда аз оила, аз боғчаву муассисаҳои таълимӣ бояд бо забони адабӣ гуфтугӯ намоянд ва баҳри пок нигоҳ доштани ин забон, ки ниёгони мо ба мо мерос гузоштаанд ва саҳми беандоза гузоранд ва мо ҳам бояд ин забони нобро ба ояндагони худ ба мерос гузорем. ба ҳамагон маълум аст ки забон ин таърихи 6000 сола дорад ва зиёда аз чанд мамлакатҳо бо ин забон дар муошират ҳастанд, ки барои ва дар айни ҳол ин забон рушду такомул ёфта истодааст, ки саҳми беандозаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ мушоҳида мешавад ва мо ҷавонон вазифадор ҳастем, ки барои амалӣ гардидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бевосита амал карда истодааст, саҳми худро гузорем. ҳифзу нигаҳдошти забони ниёгон қарзи мо ворисон аст, зеро забон на танҳо воситаи ибрози андеша, инчунин бақои давлату миллат мебошад. ин ганҷи беназирро бояд ҳамеша поку беолоиш нигоҳ дошт ва барои безаволии ин муқаддасот талош кард. барои рушди забони давлатӣ ҳама соҳибзабононро зарур аст ки саҳми шоиста гузоранд, то ин мероси аҷдодӣ нуфузу мавқеи бештарро соҳиб гардад.